подписчикои муҳтарам ва подписчикои топ мошинҳо, бародарҷоно, пешаи видеора мондан стоп кунед, я лайкира ба хотири додатон бизанед, ба хотири меҳнатҳо бизанед. Дар комментария ягон гапҳои хуб ё ки ягон камбудӣ, ягон иштибоҳ боша, ягон чӣ боша, обязательно бинависед, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Омад боз як дути прастои абионикадаги, полни прастои абионикадаги, солаш боша 96 солай, марҳамат, ҳамакаса тамошо мекунем, лайкора бизанед. Загрузкаи бамперш бародарон набудай қатъи пластмасси болои галагенаш, марҳамат, ҳолатҳои балнош варпуше тамом шидагиай, лиси шидагиай бално, пластмасси болошам нестай бародарҷоно. Марҳамат, ҳолати қафо акаҷон бахшиш фуро дара пуша акаҷон баҳри се баллонаш нава, як баллони пеш лиси ака, тарафу краскаш бесарапина, баллонашам як 60-70% пластмасси парокш нест, хай каму беш камбудӣ дора, худо хоҳад зангиш бизанед, дар тамошен арзон кунед, муомила кунед, камбудиёша баррасӣ мекунанд, арзонтартон метавон. Марҳамат, як ҳолати қафоша тамошо мекунед бародарҷоно. ҳолати қафош ба фикрам камтар удар дора ака. Уда и тарафаш надора, и тарафаш дора ё надора ака. Камтарак удар дора. Марҳамат, ҳолати қафош. Меган ку дар Русия меган каҷ бишини рост бугу. Марҳамат, дари қафо абшифкошам абёниги бародарҷоно, скамекои прастои хичонанд. Айбулош чихолоша 500-600 кашидаги, тонировка 50% дора. Марҳамат, регировка боковой, коробка боша механик, пробегш боша 373,000 пробегш гаштаги бардаро. Акаҷон, тонировка уҷатош шанқая? Тонировкаш 8 моҳ. Уҷат солнаш бучидага утилизатсия дора, як капо чамек шо бинем ака. Марҳамат, мотори 1.616. Бисёре простой мешаванд, мотори 16 меша. Фартуки пешаш камтарак ҳамҷаш задагӣ доштай. Хай сини солам бовар ки задагӣ любой мошин дорад, тимболи Opel. Opel хизмат ча кадесай кадагиай. Марҳамат, хай 35,000 сомон ака мега, хай гуфтемш ки ай си поён биё бимонемш, ака мега уже хизш ҳами 30,000 кадесианша. Дига ки хоҳиш кард ки ака камтар қиматтарак ай бардаро, не ки хоҳиш кард дига хоҳишаш мақсад қалби як аса нашкастем, омадем ба навор гирифтем. Нархш 35,000 сомон ака мега, боз муомила дора. Рақамотон чанд ака? 900 22 16. Марҳамат, рақамо зери наворда алиш мешава ака? алиш мега вариантора мебинем, алиш мешава. Марҳамат, рақамо зери наворда занг занед, дар тамос дорем, нома корам харидоран, тамошош доран, савдош кадистиям. Бародарҷон, Hyundai Sonata солаш 2010 акаҷоно. Марҳамат, ҳамакаса тамошо мекунем. Нарушка краскаш кор надора, бампери қафо камтарак аму таи галагенаш сарапи надора. Марҳамат, крилишам камтарак ҳамҷаш хирошидагӣ будай. бовар кунед, боронам сахт задистай. Камерада маълум ҳастай нестай. Марҳамат, ҳолати қафош диффузор задагӣ, спойлер задагӣ, бамперо. Мошин бигам як полни полировка мегад, ам бампери пеш камтар краска мегад. Дискош, балонош як 90%. Салон зард, электропакет, лата салон. И машино баъзешон Дубаю, карайкай, сборкаи Дубай меша, и Дубай ба фикрам 4 дар электропакет, регировка бакой, карайкай, значит сборкаи Дубай. Марҳамат, монитори Android, коробка боша автомат, кондиционер ҳама чӣ кор мекуна ака? Пробегш чанд қай ака? ҳастай 100,000 120,000 аст. Як капо чакшо ака. Пробегш боша ака мега 176,000 гаштагиай. Марҳамат, ҳолати моторша мебинем. Марҳамат, ҳолати моторш, абё мотор чанд ака? Дай. Марҳамат, абё мотор да. И бензини ё гази ака? Бензиниш бидаем, барои ки гази ранги бихел пластмасси болош нест, ранги гази тофта. Марҳамат, чашкош задагӣ нест. Акай мошин гиҷош задагӣ, гиҷош хеле задагӣ, бридагӣ хеле варид парид надора ака. Марҳамат, бародаро, солаш боша 2011, нархш боша 79,000 сомон, боз муомила дора. ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қай? Ҳуҷҷат солона надора мега ака. Рақамота мегӯй ака?
918 чилyak чилyak 02 марҳамат рақамо зер навурда вариантҳои алиш ҳаста ка вариантҳои алиш навурда пули нақ 79000 сомон боз муомила дуро асраҷи караван солш боша 99 сол бардарои ҷон марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем нарушка краскаш кор надора диска балонои соткагӣ балонош як 80-90 марҳамат ҳолати қафош мошини авчот бировардаги тара бисёри астраҷо ҳами рамкошон рамошон ҷӯшон мепуса яка лайзва буда бовар кунен марҳамат ҳолати қафош як багажша тамошо кунем светиш свети хуб да сиёи бад нестай свети чорни принсай бародаро свети беҳтаринай боварка борам кам кашидагиай пластмассош хурда шидаги нест марҳамат ҳолати багажаш шторкош ҳам аҷӯш дай қафошам нозада бардаро марҳамат ҳолати як салонша тамошо кунем дарои қафо ручной салон лата салон ай боло чиқол кашидаги потолок кожаи сиё дари пешам ручной регировка боковой доштай бардаро пробег боша 163000 коробка боша механик кондитсионердор ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қа яка як сола ҳуҷҷат дора як капо чой мекунӣ бинем ака марҳамат чашкош варид нест ҳама мошин ака бридагӣ задагӣ хеле надора ака мақсад савол ҷавобиш қатия мотор расход надора ака кондитсионер кор мекарда боша ё не ака гази простой доштай нақш боша бардаро 50000 сомон боз муомила дора марҳамат рақамо чанда ака 006 55 77 84 марҳамат рақамо зер навода бардарои ҷон занг занед дар тамос бурен марҳамат подписчикои муҳтарам боз як лексуси арзон нархш меёна лексус GS бардаро марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем солаш 2000 чанда ака 2006 солай бардаро бампер пешиш кантар сиёй бампер пеша ба фикрам аличка даген ака аличка даген ҳам як краска мегам мошин ба фикрам полни полировка ҳолатҳои дискаш диска балон як балонош 90% марҳамат ҳолати қафош мошина росӣ моҳика кадаги нестанд ёки моҳика кадаги ҳам борон задаги ҷазишдаги крил ҳамин тарафаш камтарак бардарои ҷон сӯхтаги стопи қафош шикастаги яллавакшу як тарафи датчики партроники қафошам набудай бардаро 4 дараш без ключевой доступ да обшикаи қафо мебел салон кадаги кожа скамейкон кожа айболос бо чихолои кожа кадаги потолок тоза ясм нимсм арзон мекунӣ бардаро расходаш мекунӣ аями опел мопел ам ё беҳтаринам бардаро 4 дар электропакет памят сидени блокировка дар ду тарафа мултирул коробка боша автомат монитор пробегш чанд қа яка пробегш марҳамат ҳамакаса ҳолати моторша тамошо мекунем марҳамат ҳолати моторша бардаро ҷон тамошо мекунем авион боша 3.6 цилиндра яка авион мотор 3.6 цилиндра чашкои пеш нозада акисша бардарои ҷон фаҳмида намеша бо айсоибиш занг мезанед дар тамос мешин абисовка фартук мартук ҳамаш пластмас кашидаги нархш боша бародаро чанд сум ака 65000 сомон боз муомила дора рақамо тамегӯй ака 905 001728 алиш мешава ака вариантҳои алиш навда бардаро рақамо зер навода марҳамат занг зане 65000 сомон мега боз муомила дуро марҳамат бародаро Toyota Ipson бародаро ҷон ёра харидчон ҳама мардуми хумон бисёр харид кадесай ба кадом хотир такси хуҷан такси задестан ози хуҷан ба ҳамиё такси рейс мераванд меён корушон нормальни бадай солш боша 2007 солай ё японка мешам перекитка марҳамат ҳамакаса тамошо мекунед лайкро обязательно бизанед бардаро ҷон лайка жилет накунед лайк бепулай бардаро марҳамат диска балон дискачой типа профил балонош 90% нарушка краскаш кор надоро без сарафина марҳамат ҳолати қафош кор надоштай бардар ҷоно як ҳолати салонша тамошо мекунед дари қафо электропакет мебел салон лата салон салон зард
Мошин тоза, кор надора. 4 дар электропакет, блокировка дар, бакаҳои қачават, коробка боша автомат, климат контрол, монитори заводской. Пробег чанд қайра? 273 000 гаштагида бардаро ҷон, капоч як кишо бинем ака. Тонировка ҳуҷҷатҳо шанқая ака? Чанқа? 3 моҳ тонировка дора бардаро, 3 моҳи дига ҳуҷҷат сол надора, як капоч як кишо ака. И ака баъд 4вд ё 2вд? 4вд бидай бардаро гирифтан 2вд, ай ҳамада варианти хубуш ҳами 2вд баро ки 4вдш камтар ҳам расходиш зиёда, баъд камтар дига ғам мета бардаро. Марамат ҳолати фартукуш бардаро ҷон нозада, японко бисёрш тозаам бардаро, задагӣ намеён, ҳолати чашкошам тоза. Кондисионер ҳама чӣ кор мекунад? Ҳама ях. Авио мотор бошад 2-4. Мотор масъала намехӯрад, расход надора. Нархш боша, нархш чанд сум ака? 95 000 сомон бардаро ҷон, боз муомила дора. Рақамотон чанд ака? 93 430 93 430 3102 3102. Марҳамат бардаро, рақамо зер наворда, занг занед, дар тамос буред. Марҳамат бародаро, Hyundai Tucson, солаш бошад 2014, мошин вагонаи ҳоли ҳатто ҳадномерош задагӣ нест ака мега. Мошин раз тамошка шидаги паставӣ синятикадаги тайёрай. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. Нарушка краска умуман кор надора, краска талаб нест, мошин барои ки вагонай тайёрай. Бовар ки ҷои ҷа камтартан, ҳолати қафош, диска балнош як 80-90%. Марҳамат ҳолати тарафш. Мошин умуман кор надора бародарҷон, як номер мегири, ҳаракат мекунӣ, фақат ҳай мекунӣ. Марҳамат ҳолати қафош, дарои қафо электропакет, скаменко, кожа, байнош, лата, паталон химиска караги, ҳама мошин топ тоза, бовар ки бӯи салон мекуна мошин бародаро. Марҳамат ҳолати пешиш, 4 дар электропакет, блокировка дар, бакаҳои қачавак, дутарафа мултирул, коробка боша автомат, обогрев сиденик, охлаждительный, датчикои скаменкои пеш ҳардаш, скаменкошам лифт бидай бардаро. Марҳамат объёми мотораш, марҳамат объёми мотораш 2-4 чашкои пеш нозада бардаро. Мошин вагон ака мега задагӣ нест, масъалаи задагӣ любой ҷушда любой хилма ҷавоб мегӯем, баъд илпурӣ занг занен, савдо кунен. Нархш боша бардарои ҷон 130 000 сомон ака мега, нархи ахирша бовар ки арзон мега, успед кунен, фақат хеле мошинои баъзе арзон ай канали мо танҳо ёфта мешавад бардаро. Рақамошам мегирем ози зер наворда меонам. Марҳамат занг занед. Рақамо чанда ака? 38 02 50 50. Марҳамат бардаро, ҳам WhatsApp ҳама чиш мебурӯяд, занг занед бардаро, дар тамос буроед. Марҳамат бародарои ҷон, боз як Toyota Velfart бардарои ҷон, боз барои ҳамин такси граница, такси Қазоқистон, такси Москва бисёршон харидшон зурай. Ина тозаша ёфтем, бо ҳам арзонша ёфтем бардарои ҷон. Ногашта вагон, ҳоли растамошка шидагӣ неста, мега ака мақсад дар номаш растамошка ҳамаша мекунем метем. Солаш чанда ака? 2014. Марҳамат ҳамакаса лайкура бизанед, тамошо мекунем бардарои ҷон. Мошин умуман краска талаб нест, ягон камбудӣ надора, балнои пеш як 60-70% бардарои ҷон. Боронам сар кард. Марҳамат ҳолати қафош, краска талаб тарафушам нестай. Акас лифтош кор мекуна ака? Дарои дутарафа автомат. Бовар ки скаменкош чиста дипломатски бидай. Дутарафа сидени қафо 3 нафара, паталок тоза, мониторча. Мошин химиска кардаги тайёр тоза, ягон камбудӣ. Пробегш боша ака мега 83 000 пробег дора, 4 дар электропакет, блокировка дар, регировка бакаҳои қачавак, мебел салон, яктарафа мултирул, комплектатсияш бовар ки зур бидай. Старстоп, старстопи аҷоиб дошта, монитор боша, монитори заводской, коробка боша автомат, климат контрол, пробегш боша 83 000 бардаро слишком ками бад гаштаги. Ака мега катализатор ҳама чиш ҷош дай. Як капоч ҳам мекушо яка. Марҳамат ҳолати моторша як тамошо кунем бардарои ҷон. Объёмш 2-4 ака?
абиён бошад 2-4 бардоро ланҷирону пешо нозада ака мега масъалаи задагӣ пусидагӣ варид парид любой ҷошда любой хел ҷо мегӯ нотарсида мега устоша қатъи падёмни киш бигира биёя нархш боша 100 чанд ҳазор ака 130 000 сомон ишам боар ки гарени арзон успед кненшероинар вариантҳои алиш дора ё надора ака ака мега вариантҳоро мебинем марҳамат рақамҳоро зери наворда меонам занг занед дар тамос буред нархш боша 135 000 30 000 130 000 сомон боз муомила дора рақамҳоро мегӯй ака 38 02 50 50 марҳамат бародарои ҷон занг занед дар тамос буред